ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навор имрӯза бародаро ҳамаш барои мотоблоканд. Мотоблокҳои фурӯшиянд, мотоблокҳои беҳтаринанд, нави кӯҳнави присеби, картошка шлунака, ҷивкнака, запчасти, ҳамин чизо ҳамаро баҳри шумо омода кардагием. бародаро, ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо як дона лайка, барои ҳамин заҳматҳои мо як дона лайка биҷиқед. бародаро, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чизе маъқул бошад дар комментария бинависед, иншоалло мо пешкаш шумо мекунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ман дар рӯи экран ҳатман рӯӣ кунед, мо баҳри харидоро иншоалло пешкаш мекунем. худо нигаҳбонту боша. бародари азиз, курси имрӯза дар рӯи экран, видеоро то охир тамошо кунед. ина бародаро, присеб барои мотоблок қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 3500 сомонӣ мега то 500 килора боришкунӣ қувват мена. бародаро, касоне ки харидор бошед, марҳамат, ина рақамҳош дар рӯи экран занг занед, бихаред, чизи созай барои мотоблок. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ина бародаро, мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. нархша 4500 сомонӣ мега. навай мега кам корфармидагия 2 моҳ, мумкин 2 моҳ корфармидагӣ боша. бародаро, нархша 4500 сомонӣ мега. ина ҷивкнакош ҳамаш 100%ай. касоне ки харидоре, марҳамат, занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ягон камбудӣ мега надорад. ина клишкаш ҳам ҳаст. марҳамат, занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо 1395 занг занед. мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. бензиния бародаро, присебаш қатишай, фрезера, ҷивкнакам дорад. ҳамаи чизаш 100%. нархша 8000 сомониш мега. бародаро, қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. гуфтем, касоне ки харидор боша, ина хитон бинед аз сурат авҳолша ҳамаш 100% мега. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. мотоблоки нави соза мега. марҳамат, занг занед. бародаро, мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи фархор. нархша 26000 сомонӣ мега. ҳамагӣ 4 моҳ коркардагия барои харидори аниқ боша, бо савдо мешавад. дигар чизош, ина маълумотош дар рӯи экран, чанд чиз қатиш фурӯхта мешавад. гандум дравака, ҳам чизошам ҳастанд. бародаро, харидори аниқ боша, мега занг занад, айпешӣ бо савдо мешавад. нархша 26000 сомонӣ мега. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро, мотоблоки дизелнияй қарор дорад дар шаҳри душанбе. 10 қувваи аспа дорад. навай, пачкай мега. 1 сол кафолат, гарантиш қатъияй, комплект, ҳамаи чизаш 100%ай. нархаш 12800 сомониш мега. пачкай бародаро, 12800 сомониш мега. бо савдо мешавад. касоне ки харидоре нашуд ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, ина рақамҳо дар рӯи экран 70-80 қатиш занг занед. мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри кӯлоб. ҳамаш 100%ай. плука, чарх, оҳани клишка, ҳамаш 100%ай. ҷивкнакам дорад, картошкаканакам дорад, картошка шлунакам дорад. нархша 22000 сомонӣ мега. ина клишкаш бародару присебаш ҳамаш 100%ай. срочно мега мефурӯшимш. нархша 22000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. ранги мошиниш кагия бародаро. касоне ки харидоре, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. инаи бародаро, картошка шлунакай ё пахта шлунакай барои мотоблокай қарор дорад дар ноҳияи турсунзода. нархша 4000 сомонӣ мега. ба фикрам пахта шлунакай бародаро 6 риада мега мегира. ҳамаш 100%. ман хай рости гап намедонам чияй. ина рақамҳош дар рӯи экран, хитон занг занед, пурсед барои мотоблокай. ба фикрам ҳамин чиги шлунакай. марҳамат, касоне ки харидори аниқ бошед, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. пачка, ягон камбудӣ мега надорад. марҳамат, занг занед. ина бародарон, мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи турсунзода. нархша
22000 сомонӣ мега. Ҳамаш қатишан, ҳамаш 100%. Ина бештар маълумот дар рӯи экран. Ҳамаш навистагиай, чанд меравад, чанд скорсаҳая, дизелнияй, ҳамаи чизиш дар ҳамин рӯи экран бародаро навистагиай. нархша 22000 сомонӣ мега. Бу савдо карда мешавад. Бисёр дора и бародаро. Заказ кинед, чизе ки дар корти вай дора ям якам. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 10000 сомонӣ мега. пачкаҳай, ягон камбудӣ надорад. ҷифкнакш қатишай бародаро, камаҳай, моделиш камаҳай. ина бародаро хутон бинед, ҳамаш 100%. нархша 10000 сомонӣ мега. Бу савдо карда мешавад. ба клиқати заводид мешавад. касоне ки харидори аниқ бошед, занг занед, аз номи канали мо салом расонед, ҳатман скидка мекуна бародаро. ина чек ҳамаш 100%. ягон камбудӣ мега надорад. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Панҷакин. нархша 7000 сомонӣ мега. аз Россия нав овардагия бародаро. присебаш қатишия бародаро, фақат харидори аниқ бошад мега. бу савдо карда мешавад. нархша гуфтем 7000 сомонӣ мега. ягон камбудӣ мега надорад. ҳамаш 100%. марҳамат, касоне ки харидори аниқ бошед, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. мотоблоки фурӯшӣ бародаро, нархша 7500 сомонӣ мега. бу савдо карда мешавад. намедонам, адресша гуфтагӣ нест ки дар ҷоҳай. хехтон занг мезанед, мепурсед. нархша 7500 сомонӣ мега. ҷифкнак чанд чизош қатишан бародаро. ранги мошинкагия, ина хутон бинед. нархаш 7500 сомонӣ. бо савдо карда мешавад мега. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. мотоблоки фурӯшӣ дизелни бародаро қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. ҳамаш 100%. 12 қувваи аспа дорад. дар комплект фреза, дигар чизош ҳам ҳаст. ҷифкнакш, плугш, чанд чизай. нархаш 18000 сомонӣ. плугш ҳам ҳастак бародаро, дигар чизош ҳам ҳаст. ина дигар маълумото дар ҳамин рӯи экран навистагиай. нархша 18500 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидоре, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. мотоблоки фурӯшӣ бо бародаро барои заказ запчастҳои трактор, мотоблокҳо ва ҳамаи ҳамин чизоро запчастҳоша ҳамин ака дора. нархи мотоблокаш 23500 сомония. инами бо дигар намудошам дорад. запчаст дар корт ва чизе ки дар корту боша дар шаҳри Душанбе. ина рақамҳош дар рӯи экран занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. барои трактори калона, трактори майдаҳай, запчаст, чизе ки дар корту боша ҳамин акати алоқа кунед. ҳамаи чизам ёба метияту. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғантепа. қатиш гандумдравак, дигар чизошина дар рӯи экранан. ҳам 7 қувваи аспа дора бародаро. дигар чизошина дар рӯи экранан. мотоблоки 186-акай. нархша 20000 сомонӣ мега. бу савдо карда мешавад. касоне ки харидоре, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. нархша 6000 сомонӣ мега. 7 қувваи аспа дора бародаро. ягон айб надора. ҳамаш 100% бензинияй. срочно фурӯхта мешавад. 6000 сомонӣ. касоне ки харидори аниқ бошед, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина бародаро дар сурат хутон бинед. ҳамаш 100% навай. ягон камбудӣ надора. ай Россия овардагишай. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. мотоблоки фурӯшӣ 8 қувваи аспа дора бародаро. қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. нархша 4500 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқ бошад, ношод ҳамин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ҷифкнакҳошам қатишан. ина мотоблоки майдаҳак барои заминҷифкунӣ. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин мотоблок дастрас кунед. мотоблоки фурӯшӣ нархша 10000 сомонӣ мега. срочно фурӯхта мешавад. мега
пул дар курай 10 000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. Касоне ки срочно харидан мехоҳед матаблот, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро асоибаш дастрас кунед. марҳамат, ина суратҳоша худтон бинед. ҷифтнакош қатъиян бо чанд чизигашам дорад, чанд чизигарам дорад қатъиш. марҳамат, занг занед. ҳазор раҳмат бародарои азиз барои дастгиритон, барои лайкотон, барои подписатсия кунитон. худо нигаҳбонтон боша. ҳазор раҳмати капа калон.